Mahmudov Fayziddin. талу пуштаҳои мавзеъҳои алоҳидаи ноҳияи 5 низ барои баргузории ин риштаи варзиш мувофиқ аст. Бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, соҳибкорони боҳимат ва ҷавонони деҳаи Шакардашт байни теппаҳои сабзпӯш ин варзиши аҷдодӣ баргузор гашт. Дар мусобиқаи имрӯза тӯҳфаҳои зиёд ҳамчун солим гузошта шуда буд ки паҳлавонон барои ба даст овардани он сабқат намуданд. Бояд гуфт ки ба гӯштини миллии гӯштингирӣ дар баробари паҳлавонон наврасону кӯдакон низ завқи бештар доранд ва чулукии худро дар чунин майдонҳо месанҷанд. гӯштини миллии гӯштингирӣ байни сокинон маҳбубияти хос дошта, дар ин сабқатҳо ки дар талу теппаҳо доир мегардад аз 5 то 10 ҳазор мухлис ҷамъ меоянд ва ҷолибияти гӯштингириро бо мухлисии худ таъмин месозанд. дар ин тадбири варзишӣ паҳлавонони шинохта аз минтақаҳои гуногуни мамлакат ва берун аз кишвар иштирок доштанд ва байни ҳам нерӯозмоӣ намуданд. барои ба даст овардани шоҳҷоизаи ин мусобиқа ҳарчанд паҳлавонони зиёд талош намуданд, аммо то даври ниҳоӣ роҳ наёфтанд. Шариф Назриев, паҳлавони кишвари мо, тавонист дар рақобатҳояш ғолиб гардад ва роҳи худро барои ба даст овардани шоҳҷоиза автомашинаи сабукрав ҳамвор созад. сипас барои рақобат бо Шариф Назриев Исломиддин паҳлавон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон дар рақобат шуда бо бартарияти нисбатан хуб дар ин нерӯзмоӣ Шариф Назриев ғолиб гашт. ҳайати тадорукот ба хулосае омаданд ки Шариф Назриев бо Бектемур паҳлавон аз ҳамсоя кишвар барои шоҳҷоиза рақобат намоянд. дар ин сабқат ки 20 дақиқа давом кард, паҳлавони ӯзбекистонӣ Бектемур аз ҳамсоя кишвари ҷумҳурии Ӯзбекистон бо 2 партофт ҳам натавонист ғолиб гардад ва ҷароҳат бардошт ки дар натиҷа бозӣ байни паҳлавонон мусовӣ анҷом ёфт. ёдовар мешавем ки чунин тадбирҳои варзишӣ бахусус гӯштини миллии гӯштингирӣ бо дастгирии мақомоти иҷроия ва соҳибкорони боҳимату ватандӯсти деҳаи Шакардашти ноҳияи 5 гузаронида шуда, тибқи иттилоъ мин баъд низ бо мақсади тақвияти гӯштини миллӣ идома меёбад.